ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, марҳамат намояд ба барномаи чашмаи умед. дар ин барнома мо дар бораи муваффақ шудан гап мезанем, дар бораи сарватманд будан, тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал ва дигар бисёр чизҳоро мо дар ин барнома маслиҳат пешниҳоди шумо мекунем. мехоҳам ки бисёр чизҳое ки дар ин барнома гуфта мегузарам, ҳамин чизҳо ба шумо як фоидаи хуб биёранд. ҳамватанони азизу гиромӣ, аз хотир набароре ки дар паси ин дар таги ин видео лайк монед, инро роя кунед, тақсим кунед дар байни хишу таборатон, ёри рафиқатон, ҳамон инсоне ки шумо барои вайҳо беҳбудии зиндагиро таманно доред, орзу доред, ба ҳамонҳо роя кунед ки бисёртар халқи мо фикронаш дигар шад, халқи мо тавоно шавад ояндаи зиндагии худашро созад, шахсияти худашро созад. ҳамватанони азизи гиромӣ, ҷамъияте ки мардум доно ҳаст, дар ин ҷамъият зиндагӣ кардан осон аст. ҷамъияте ки бисёр одамо тавоно мешавад, сатҳи зиндагии мардум ба пеш мерад, зиндагӣ кардан осон аст. Не ки дар ҷамъияте ки мардум нотавон аст, камбағал аст, ана бисёр мардум таи қарз ба аст, ана ҷои кор намеёбад, давай ҷамъият хеле мушкил аст зиндагӣ кардану пешравӣ кардан. ҳамватанони азиз, ману шумо бояд ки нағз фаҳмем ки пешравии ҷамъият ин пешравии мо ҳаст. Не ки пешравии ҷамъият аз чӣ вобаста аст? Аз пешравии ҳар як шаҳрванди тоҷик, аз пешравии ҳар як шаҳрванду миллати мо. чӣ қадар ҳар яки ману шумо пешравем, ҳамин қадар ватана мо обод шуда мегирад. ҳамватанони азиз, ман мехоҳам ки боз охирин дарсе ки имрӯз мегӯям нисбати тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал аст. Тарз, то есть бедни люди мисли категориями страх, то есть мардуми камбағал фикронаи тарс дорад. ҳаме чиза абболои тарс мекунад. нигоҳ кунед, тарс барои ваё то маҷбур нашад намекунад. пока жизнь не загоняет его в угол, нигоҳ кунед, я ҳамин то ҳаёт ва як маҷбурӣ мекунад, ҳамон кора намекунад. анаку мардуми сарватманд бошад, аз болои орзуш, то есть богати люди мисли категориями любви, то есть ино аз борои меҳраш кор мекунад. нигоҳ кунед, я шумо ё ки аз болои меҳратон кор мекунеду зиндагии хуб месозед, ё ки шумо бекор мегардеду қарз ба меафтеду маҷбур шуда кор мекунед, ё ки шумо аз болои худатон фаҳмишатона дигар мекунеду, аз болои худатон кор мекунеду шумо варзиш ба машғул мешед, саломатии худатона тарбия мекунед, ё ки шумо касалӣ мешеду, касал шумо маҷбур мекунад ки варзиш ба машғул шавед. яке ҳамин. ё ки шумо нигоҳ кунед, мардуми камбағал аз тарсаше мекунад, мардуми сарватманд аз меҳраше мекунад. ҳамон чӣ ба меҳр дорад, мехоҳад ки ҳамон кора кунад барои ободӣ, барои хушбахтӣ, барои рӯзи ояндаи худашу фарзандош. барои ҳамон агар ки шумо ҳамин чиза дарк кунеду ба сара шавед, кор пеш мерад барои шумо. нигоҳ кунед, мардуми камбағал тарс аз пеши вайҳо ҳаст. пешаш ба ки ҳаст? метарсад ки сар кунад, не ки вақте ки зиндагӣ маҷбураш кард бад мекунад, ҳамон муддат ба тарс пуш беместад. анаку нигоҳ кунед, мардуми сарватманд аз чӣ метарсад? мардуми сарватманд мегӯяд ки ман метарсам ки агар ҳозир накунам, дар оянда қинам мешавад. барои ҳамон ваё чӣ кор мекунад? тарс аз пушт мемонад ва мегӯяд ки ман хато кунам майлаш, азоб кашам майлаш, не ки зато ман ёд мегирам, зато ман ҳаётама дигар мекунам, зато ман дигаргун месозам, зато ман шахси дигар мешавам, зато ман худам ба боварим зиёд мешавад, ҳунарам зиёд мешавад. барои мардуми сарватманд меҳнат кардан мегиранд. мардуми камбағал, тарзи фикронаи мардуми камбағал чӣ аст? нигоҳ кунед, дуюм, откладывать деньги на чёрный день, то есть мо камакак пул пасандоз кунем ки як рӯзи мушкилӣ ба кор мебиёд. ин тарзи фикронаи мардуми камбағал аст. камакак пасандоз кунем, як рӯзи мушкилӣ ба кор мебиёд. нигоҳ кунед, подсознательно ожидание создать мекунанд, ҳамон чиза интизор мешаванд. подсознательно ки ҳамин пула пасандоз кунем, як рӯзи мушкилӣ ба мумкин ки ҳамин кора мо ба осонӣ, то есть мушкила мо ҳал мекунад. баъд дар ҳақиқат ҳамон пули пасандоз кардагишон як рӯзи проблема ба мерад, фақат рӯзи мушкилӣ ба мерад ҳамон пул. анаку мардуми сарватманд пула пасандоз мекунанд ба кадом мақсад? ки ҳамин пул ман ба ёрдам мекунанд, ман сармоягузорӣ карда корхона месозам ё ки бизнесам месозам. ҳамин рӯз сар карда
پول پسنداز کنید و گوید که انشالله پروردگار من همین پول خط بیزنس ما سر میکنم، همین پول خط سرچشمه بیزنس من میشد، همین پول سرچشمه کپیتال من میشد که با من با فرزندم با نیبرم با ایبرم با همش این کپیتال رفته میرسد. راکفلر ساخت شد که من شما کنیم است میشد. همون انسانایی که امروز میبینید که نامشون دنیایی هست و دنیاگیر است، همین انسانایی که شما میبینید که امروز رقم یک هستن، وقتش با از قطار آخران رقم یک بودن. همون انسانایی که امروز میبینید که پیش هستن، وقتش با از پس دیگرها بودن. برای همون من شما دل شکسته نشده باید که به سر نقشه کشی آینده خود ما شویم. طرز فکرانه مردم کمبغل نگاه کنید. مردم камбағал, то есть бедные люди мыслят категориями обвинения. مردم کمبغل دائما یک کس گناهکار کرده میگردد. همه بدبختی‌هاش با، همه چی گم مشکلی‌هاش با، همه ناموفق شدنش با. میگوید که اما اگر که همین عیب پارتنرم شد، اگر که هوای گپی من میگرفت دیگر بود. این حوزه عیب دولت است که من کارخانه کردن نتونستم، نه که منم میدونم چقدر بیزنس کردنم. حوزه همین عیب همسایه من مشاهده میکنه، نمیموند. آدمی که طرز فکرانه کمبغلی دارد و دائما دیگرها گناهکار میکند، دائما گناهکار کوفته میگردد. وقتی که شما دیگرها گناهکار کردن گرفتید، میدونید ممکن که شما تسکین مییابید، ممکن که شما خودتون همین چیزا باور کناندید، ممکن که شما گفتید که این عیب فلانچه، عیب فلانچه، عیب فلانچه так داره، ممکن همین به شما باور کردید. Ви можете быть правы даже в этом. неки ин чи ҳаёти шумо дигар намекунад. мумкин ки шумо прав ҳастед, неки ин чи ҳаёти шумо дигар намекунад. ягон дигаргунӣ намебиёрад. наоборот мушкилӣ мебиёрад. чи ба? баръакс мушкилӣ мебиёрад. барои чӣ мушкилӣ мебиёрад? вақте ки шумо дигарро гунаҳкор мекунед, шумо дигарро ба ҳаққу ҳуқуқ метиҳед ки эҳсосоти шумо управлят кунад, тақдири шумо управлят кунад. ягон каса гунаҳкор накунед. ғурбати зиндагитон ба, камбағалитон ба, қарз бафтиданатон, мушкилотон ба. манам вақте ки аввал қарз бафтидам ҳамин хел фикр мекардам ки партнёрам, командам айби дигаро. не, ҳамин чи айби худат аст. агар ки шумо диққат карда бинед, мебинед ки ҳамин зане ки шумо имрӯз зиндагӣ мекунед, худатон интихоб кардед. шумо розӣ шудед ки баъд падару модар шумо маҷбур кард. шумо розӣ шудед ки баъд ҳамин тӯй шуд. қарзе ки шумо доред, ҳамин қарза худатон гирифтед, ягон кас шумо маҷбур накарда. шумо ман ба ҳозир сразу бо як чи мегӯед ки ман маҷбур шудам. не, худат ту ҳамон ситуатсия ба худат заганят кардӣ, барои маҷбур шудӣ. дигарҳои дигараш ёфтан мумкин буд. қарзе ки шумо доред, худатон гирифтагӣ ҳастед. ҳамон тарзи ҳаёте ки имрӯз худатон бурдагӣ ҳастед, ҳамона худатон интихоб кардагӣ ҳастед. ягон кас шумо маҷбур кардагӣ нест. агар ки шумо имрӯз таксистӣ кор мекунед, ё ки имрӯз шумо муаллимӣ кор мекунед, ё ки депутатед, казе набошед, сарфи назар, ина худатон интихоб кардагӣ ҳастед. барои ҳамин қадар ҳаёти шумо ба ҳамин чӣ пайдо шудагӣ аст. барои ҳамон мардуми камбағал фикронаи гунаҳкоркунӣ доранд, доимо дигарҳоро гунаҳкор карда мегарданд. а мардуми сарватманд бошанд, ҳар боре ки ягон камбудӣ ки ҳаёта шумо мебиёд, фақат чӣ мегӯянд? ин айби нихватка навику мени, айби кам будани таҷрибаи кори ман аст, айби кам будани илми ман аст. ва ягон кас гунаҳкор намекунад, худашонам гунаҳкор ҳисоб намекунад. вақте ки шумо худатона гунаҳкор кардед, худатон ба боваритон кам мешавад. не ки агар ки шумо худатона шахсиятатона бояд гунаҳкор накунед. гунаҳкор накунеду фақат фаҳмед ки ҳамин чиз сабаби кам будани илм, кам будани ҳунар, кам будани таҷриба. значи ҳамон таҷриба агар ман гирам, бо корам ба пеш меравад. вақте ки шумо бигӯед ки ин сабаби кам будани таҷриба, кам будани илм, шумо худатон ба боваритон гум намешавад, боваритон меистад. не ки агар ки шумо худатона гунаҳкор кардед ки ҳамин айби ман шуд ки ин хел шуд, айби ман шуд ки ин хел, шумо наоборот бовари худатон кам мешавад. барои ҳамон шахсиятатон ба шумо бояд ки вазминӣ набиёред. наоборот гӯед ки ин айби кам будани ҳунара, айби кам будани илм, айби оне ки ман ҳамин чиза то ҳозира наомӯхтиам, айби оне ки ман ҳамин даромада насохтам, айби оне ки ба вақтатар ба сараш нашудам. ин гапа занед. он вақт майнаи сари шумо роҳи ҳалли кора мековад ва мековад ки чӣ хел карда роҳи ҳаллаша ёбам. ба шумо ёрдам мекунад ҳалли кора ёфтам. ба мардуми панҷум ё чорум, намедонам, следующий общем. чорум, мардуми камбағал
бедные люди мыслят категориями «манна небесная». «Манна небесная» чӣ гуфта гап? Давраи ҳамин пайғамбари Мусо пайғамбар ба ҳар барои ки ҳамон мардуми ҳамин евреҳо намуранд вақте 40 сол ва ё дар ҳамин биёбон гаштанд аҳаво вай мефурманд манна ки ҳар саҳар меафтид ва мегирифтан мехӯрдан. ҳамин манна сета хосият дошт, аҷоиб хосият дошт. Якумаш ин ки ҳамон рӯз мефурд бояд ки вай ҳамон рӯз мехӯрдан ваё то пага вая ҷамъ кардан намешуд. вая ин хел ҷамъ карда складировать кардан намешуд. барои ризқи пагаш бо пагаба мефурмад, фардош фардоба. барои якумин хосияте ки буд ҳамин манна ҳамин як рӯз вая ҷамъ кардан намешуд. дуюм чӣ хосияти аҷоиби буд ҳамин манна ки бе ягон меҳнат меомад ба даст меомад, просто ҳамту меомад. як тӯҳфаи парвардигор буд, ҳамту меомад бе ягон азоб, бе ягон меҳнат, бе ҳиче. дидед мардуми камбағал ҳамин хеланд? дидест дед? анакун чӣ кор мекунад? мардуми камбағал ҳамин чиза мехоҳанд ки бепул гиранд. хизмати дигаро, ҳурмати меҳнати дигаро, чизи дигаро мехоҳанд ки бепул гиранд. вақте ки шумо чизи дигаро бепул гирифтед, ана чӣ гум визиткахӯр шудед, сарфи назар шумо коргари ҳукуматед ё кӣ бошед ё намедонам кӣ ҳастед, шумо агар ки шумо чизи халқа гирифтед, худо паноҳ диҳад ин чиба ки чизи бепул зарараш шумо хеле калон аст. чиба ки шумо зӯратон нарасид, ақлатон зӯратон зӯраш нарасидааст нафсатон ба ин мушкили калон мебиёрад ҳаёти шумо ба. таҷрибаи кори ман чизе нишон дод. тамоми одаме ки кор кард, роҳбария ба кор кард ё чизи халқ ба расиди вай, аз таҷрибае ки ман дидам, ё ки ягон фарзандаш ҷавонмарг мешавад, ё ки ягон фарзандаш девона шудагӣ аст, ё ки оилаш парализован, ё худаш даҳҳо сол зиёдтар парализована шуда хоб мерад. чиба ки вай аз дарун ҳамту шумо шикоф карда мебурад вай чизи халқ. ё шумо ё фарзандат як кас ба мезанад ин чи. ҳама чизи гандаш ки вақте ки шумо чизи бепул як чиза гирифтед, меҳнати каса бепул гирифтед ё чизи каса ҳамту гирифтед, касе ки ҳамун чиза хӯрд ин нони ҳаромай. аста-аста тараққиёти майнаи сараш кам мешавад. шумо дидаги ҳастед баъзе бачаҳое ки фаросаташ нест, фаҳмишаш кам, ин хел чӣ гум фаҳмишаш кунд аст. вақте ки шумо вай ба мефаҳмонед ки ин кора кун ё вай кун, намефаҳмад гуфтагии шумоя, ақлаш намегирад. барои чӣ ақлаш намегирад? барои чӣ фаҳмишаш нест? барое ки чӣ худованд вая зеҳнаша кунд кардагиай, зеҳнаш кундай, чиба ки чизи ҳаром ба даст дадагиай. ҳаром хӯрдан беҳад ақли шумо кам мекунад, аста-аста тавонои шумо нест мекунад. барои ҳамон ман намедонам шумо чӣ кор карда истодаед. ман илтимосе ки мекунам ба шумо ки фарзандтотона нони ҳаром набиёред. барои ҳамин ин беҳад зарур аст. аз ҳамон чизи худатон ба қаноат кунед. мана партнёр қати кор мекунед, 1 сум ба харидага 2 сум нагӯед, ин уже ҳаром шуд. ойлик қати кор мекунед, ҳамон ойлик ба ҳамон шумо ба ҳамон ойликатон 2000 сомонӣ метиҳад, ҳамон ойлики худатон нагиред, дуздӣ накунед. дидед ки мисол шумо метавонед ки онҷо дуздӣ кунед ё ки як рақама дига кунед, ҳеҷ кас намебинад? не. ман ягон инсона надидам ки пешрафтагӣ бошад. ман бисёр мудирои райпоя медонам, бисёр экспедиторҳоя медонам, мудирои колхоза медонам, мудирои фермаҳоя медонам, раисҳои колхоза медонам, пур бизнесменҳоя медонам ки 10 сол, 20 сол, 30 сол кор карда на нуле. 10 сол, 20 сол, 30 сол аст, 30 сол аст, 40 сол аст ва одамо чӣ гум стажи коре дораду не ки бечораҳо ел зиндагиш мегузарад. а сабабаш чист? ман пештартар гумон мекардам ки вақт дар кор барои муваффақ шудан. акун фаҳмидам ки ҳам вақт ҳам баракат дар кор. баракат пайдо мешавад агар ки шумо тозахӯру ҳалолхӯр бошед. ин беҳад зарур. мардуми камбағал фикронаи анамин чизи каса бепул гирифтан дорад. як каса пурсам ман ба бепул тиҳад, як каса гум бепул ман ба хизмат кунад, ҳаракат карда ҳамин кора мекунад. анаку мардуми сарватманд боша чӣ кор мекунад? всё стоит деньги. тарзи фикрони мардуми сарватманда бинед, ҳама чӣ пул меистад. барои ҳамин мардуми сарватманд ҳамту биёд стоянка ба пулаш додагӣ, не ки бо ҳамон стоянчик ба камакак зиёдтар метиҳад. ҳамту ресторан ё кафе ба дарод хӯрока мехӯрад, пули хӯрока дод, не ки мо офисиант ба бо камакак чевӣ метиҳад. ҳама вақт медонед чӣ ба анҳаваё изобилия месозад. шумо аз додана дасти кушодаи шумо ба худованд зиёд додан мегирад. нигоҳ кунед, ин беҳтар. ман мехоҳам ки шумо ин фаҳмед. ман мехоҳам ки исро фаҳмед. мардуми сарватманд чизи каса бепул намегирад. барои ҳамон муваффақ шудан метавонад. барои ҳамин давлаташ солҳош қатӣ мерад. мисол ҳам худаш ба ҳам фарзандаш ба насиб мекунад, ҳам неберу ибераш ба мерасад.